бурҳониддин раббонӣ. бурҳониддин раббонӣ раис ҷумҳури собиқи афғонистон ва яке аз асосгузорҳои ҳизби ҷамъияти исломии афғонистон 20 сентябри соли 1940 дар Бадахшони Афғонистон дар оилаи форсизабони тоҷик ба дунё омад. бурҳониддин раббонӣ пас аз хатми мадрасаи Абу Ҳанифа ба донишгоҳи Кобул дар соҳаи ҳуқуқи ислом ва улуми дин дохил шуд. баъди хатми донишгоҳ дар ҳамон ҷо истихдом шуда ба кори касбии худ шурӯъ кард. баъдан соли 1966 барои рушд ва таҳкими илмаш ба Миср рафта дар донишгоҳи Ал-Азҳари шаҳри Қоҳира дар риштаи фалсафаи исломӣ дохил шуд. бурҳониддин раббонӣ дар ин донишгоҳ бо роҳбарони гурӯҳи Ихвонулмуслимин ва ё бародарони мусалмон равобити наздик барқарор кард. фаъолияти сиёсии раббонӣ соли 1968 баъди баргашт аз Миср шурӯъ шуд. шӯрои ҷамъияти исломии Афғонистон ба ӯ вазифа дод то донишҷӯёнро ба ҷамъияти исломӣ таблиғ кунад. баъдан ба илм ва эътибори раббонӣ нигоҳ карда ӯро аъзоҳои шӯро раиси ҷамъияти исломии Афғонистон интихоб карданд. ҷамъият аксаран аз тоҷикон иборат буд. соли 1974 пулис ба донишгоҳи Кобул омада хост Раббониро барои фаъолиятҳои исломияш дастгир кунад, вале Раббонӣ бо ёрии талабаҳояш тавонист фирор кунад. раббонӣ баъдан ба Покистон рафт ва дар он ҷо шахсони муҳимро ҷамъ карда ҳизб ташкил дод. соли 1979 вақте нерӯҳои шӯравӣ вориди Афғонистон шуданд, ҷамъияти исломӣ бо роҳбарии Раббонӣ бар зидди нерӯҳои шӯравӣ ва ҳизби демократии халқи Афғонистон мубориза буд. раббонӣ то поёни ҳукуматҳои таҳти ҳимояти шӯравӣ бо онҳо даргир буд ва хоҳони хуруҷи нерӯҳои шӯравӣ аз Афғонистон буд. раббонӣ хост ҳукумат ба муҷоҳидин супорида шавад. муҷоҳидин нерӯҳои шӯравиро аз Афғонистон хориҷ карда, баъдан ҳукумати зери ҳимояи шӯравиро шикаст дода ҳукуматро гирифтанд. соли 1992 дар замони ҳукумати муҷоҳидин Раббонӣ раис ҷумҳури Афғонистон эълом шуд. соли 1996 Толибон бо ҳамлаҳои шадид ҳукуматро аз худ карданд ва муҷоҳидин маҷбур шуданд ба шимоли кишвар ақибнишинӣ кунанд. ҳукумати Толибон то соли 2001 давом кард, вале Раббонӣ расман раис ҷумҳур ба ҳисоб мерафт. соли 2001 Толибон шикаст хӯрданд ва ҳукумат дубора ба муҷоҳидин гузашт. бурҳониддин раббонӣ соли 2001 аз раис ҷумҳурӣ истеъфо дод ва ҳамчун раиси ҳизби ҷамъияти исломӣ боқӣ монд. устод Раббонӣ бо Аҳмадшоҳи Масъуд дар замони ҷанги шаҳрвандии Тоҷикистон ба муҳоҷирони тоҷик ёрии зиёде расондаанд ва дар сулҳи Тоҷикистон нақши зиёде доранд. устод Раббонӣ 20 сентябри соли 2011 дар хонаи худ дар асари инфиҷори интиҳорӣ ба шаҳодат расид. дар замони таркиши бомб теъдоде аз аъзоҳои шӯрои олии сулҳи Афғонистон бо 2 нафар аз аъзои Толибон дар ҳоли гуфтугӯ буданд, ки яке аз намояндагони Толибон маводи таркандаро ки дар салааш пинҳон буд мунфаҷир кард. писари бурҳониддин Раббонӣ, Салоҳиддин Раббонӣ, феълан вазири корҳои хориҷии Афғонистон мебошад.